дуруди худо бар шумо. Ассалому алайкум. Ягона паёмбаре ки бо худо гуфтугӯ мекард ин ҳазрати Мусо буд. Дигар паёмбаро ба воситаи малоикаҳо буд. ҳангоми гуфтугӯ ҳазрати Мусо аз худо суол кард. ин гуфтугӯро, яъне гуфтугӯ бо худоро ки барои ман сазовор дидӣ, оё нафари дигаре ҳаст, оё касе ҳаст ки чунин бошад, чун дигар паёмбарҳо набуданд? парвардигор гуфт ҳаст. аҷиб гуфт ки? гуфт ана ҳамун бандаҳои охиратзамони ман, умматҳои Муҳаммад, инҳо ҳамон нафарое ки лабҳошон хушк буд, гуфт ҳалақҳошон қоқ буд. яъне чӣ буд? Шикам гурусна буданд. инҳо дар ҳамон моҳи Рамазон рӯза мегиранд ва вақти ифтор даст мебардоранд ба сӯи ман дуо мекунанд. гуфт эй Мусо, гуфт ҳангоми гуфтугӯи ману ту байни мо 70,000 парда ҳаст, 70,000 парда, аммо байни ману инсони рӯзадоре ки дар вақти ифтор дуо мекунад ягон пардае нест. пас хуш ба ҳоли шумо. ҳазрати Мусо ин қадар ҳавас кард, гуфт парвардигоро иҷозат биде ман ҳам дар Рамазон рӯза гирам. гуфт на, ин танҳо барои умматҳои охиратзамони Муҳаммад ҳастанд саллаллоҳу алайҳи ва саллам. пас бори дигар мегӯям хуш ба ҳолатон нафарое ки дар ҳангоми ифтор бепарда метавонед ба парвардигор ҳар чӣ ки ҳаст дуову таманниёт кунед. вақти ифтор дуои шумо бепарда аст. пас худо нигаҳбони шумо. дар ҳаққи мо низ дуоро фаромӯш накунед ва инро ба дигарон равон кунед, то ки огоҳ шаванд, ба қадри худ бирасанд. худоҳафиз. моҳи пур файзу футур, моҳи пур фатҳу шукур, поки тинату руд рамазон омадааст. баҳри дилҳои ҳалим бисми раҳмони раҳим, аз худованди карим рамазон омадааст. ҳама якҷо гӯем аҳли уммат салавот бар Муҳаммад, салавот бар Муҳаммад, салавот бар Муҳаммад, салавот.